салом бинандагони азиз, барнома ахбори озодиро бо охирин таҳвилоти Тоҷикистону ҷаҳон пай мегирем. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи барнома имрӯз 13 май. бефосилаи ҷисмонӣ аммо бо ниқоб ширкати ҳазорҳо сокини Тоҷикистон дар намози иди фитр дар масоҷиди кишвар. коршиноси италиявӣ мегӯяд тақсиму аломатгузории марз кафолати сулҳи дарозмуддат миёни Тоҷикистону Қирғизистон аст. ва Душанбе футболбозони қирғизро бо гулчанбар ва тоқии Кӯлоби пешвоз гирифт. дар мусобиқа чӣ мешавад? имрӯз аксари сокинони Тоҷикистон субҳи худро бо хондани намози ид дар масҷидҳои кишвар шурӯъ карданд. намозгузорӣ бо ниқоб сурат гирифта риояи масофаи иҷтимоӣ сарфи назар гардид. ҳамон гуна ки интизор мерафт, имомхатибони масоҷид дар мавзӯи рӯз суҳбат карданд ва кӯдакон ҳам новобаста ба ҳавои боронӣ ба идгардак баромаданд. ҷузъиётро аз бароди Юсуфӣ мешунавем. аллоҳу акбар. бе риояи фосилаи ҷисмонӣ аммо бо шарти ҳатмии доштани ниқоб намози иди фитр дар масҷидҳои Тоҷикистон бори аввал дар 2 соли ахир ба таври маъмулӣ баргузор шуд. дар он ҳазорон нафар ширкат карданд. Саидмукаррам Абдулқодирзода, муфтӣ ва раиси маркази исломии Тоҷикистон дар хутбаи намози ид ба низои ахир дар марз ва офатҳои табиӣ дар кишвар ишора намуда, намозгузоронро ба ҳамсоядории нек ва дастгирии зарардидагони селу ярч даъват кард. фақат мо саъю талош мекунем бо дуо, бо ҳаракатамон, бо насиҳатамон то ин ки дӯстӣ бошад, чаро ки аз дӯстӣ дар дӯстӣ баракат аст. ин ҳама бартараф мешавад, лекин муҳим асос мо шумо яъне ба фитна ва ба чиз таҳлукаву ба фитна дода нашавем. намозгузорон аз даъвати Абдулқодирзода дар робита ба дӯстиву ҳамгироӣ бо ҳамсоякишварҳо ва баргузории намози дастаҷамъонаи ид дар масоҷид истиқбол карданд. шароит ҳам хел буд, касалиҳо буд, мисол бемориҳо буд. барои ҳамин мо дар хона мисолам намозҳоя гузошт. беҳтар шуд, омадем мана масҷид, мана одамо чӣ дар бораи оромӣ, дар бораи тинҷӣ, дар бораи ҳамин якдигари фаҳмӣ, якдигарро ёрдам додан, офатзадаи гап задан, сархада гап задан, хайлоим тинҷ шавад, ором шавад, ҳамин дуо кардан. баъд аз анҷоми намози иддайн бештаре аз мусалмонон ба зиёрати манзили охирати пайвандонашон ба оромгоҳҳо раҳсипор шуда, анбӯҳи мошинҳо имкон намедод ки зуд ба қабристонҳо бирасанд. боридани борони сахт ин мушкилро сангинтар мекард. сарфи назар аз ҳавои боронӣ, кӯдакон мисли солҳои пеш аз субҳи барвақт ба кӯчаҳо рехта идона мехостанд. дар идҳои гузаштаи фитр ва қурбон мақомот аз волидайн даъват мекарданд ки ба идгардаки фарзандонашон иҷозат надиҳанд, аммо теъдоде аз волидайн ва кӯдакон ин даъватҳоро нодида гирифтанд ва он идома карду имсол афзоиш ёфт. ид ба мардум хурсандӣ овард, ҳарчанд рӯйдодҳои ахир, эҳтимоли сироятҳо, душвории парвоз ба Русия ва болоравии нархҳо онҳоро ҳамоно нигарон медорад. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон мегӯяд дар шаҳри Кӯлоб ситоди рафъи оқибатҳои табиӣ ба кор шурӯъ кардааст. ба қавли манбаъ то кунун наҷотдиҳандагони кумита беш аз 315 хонаро аз гилу лой тоза карда ба пок намудани кӯчаҳои шаҳри Кӯлоб машғул мебошанд. инам дар ҳолест ки нимашаби имрӯз бориш дар ин минтақа ва дигар гӯшаҳои Тоҷикистон идома намуда бо эҳтимоли зиёд хисоротро бештар кард. маъмуҷон раҳматзода дар бораи кори комиссия оид ба бартараф кардани паёмадҳои зарари сел дар шаҳри Кӯлоб маълумот медиҳад. ҳайати комиссия бо сарварии сарвазир Қоҳир Расулзода аз хонаи сокинони Кӯлоб ва минтақа ки аз офати табиӣ рӯзи 11 май зарар дида буданд дидан кард. сарвазирро раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода, вазири корҳои дохилӣ, вазири нақлиёт ва раиси вилояти Хатлон ҳамроҳӣ мекард. Қоҳир Расулзода ба сокинони офатзада гуфт ки ба онҳо 2 рӯз лозим аст то корро барои бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ шурӯъ кунанд. 2 рӯз мо вақт закӯ барои камтар хуш шавадем. ин хуш нашавад, ин таришкати лайкана хуш ки шуд, ҳама ина мебиёрим, бачаҳо ёрдам метиҳад, инҷо ки вазорати корҳои дохилӣ вазир ҳастанд, ҳолати фавқулода роҳбар ҳастанд. ин зан ба сарвазир аз даҳшати сел қисса мекунад. Қоҳир Расулзода сокинони офатзадаро дилбардорӣ кард.
учеб добрам бача ва мича бес разбир. Худовай ки бо рӯзона шудааст. Шаба аз вай бо тарсаш бисёр аст. Воима бисёр об ки шудай шуд, об бисёр чизи бо. боронгариҳои шадиди рӯзи 11 май дар Кӯлоб боис ба обхезиву омадани сел шуд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфт ки сел ба даҳҳо маҳаллаҳои шаҳри Кӯлоб осеб расонд. Қоҳир Расулзода вақте бо мардум суҳбат мекард, интиқод кард ки бо вуҷуди селгариҳо ва вайрон шудани хонаҳои баъзе сокинон, онҳо боз дубора омада дар назди сой ва рудхонаҳо ғайриқонунӣ хона бунёд мекунанд. Сой пуршудаги баъд мардумам баъзе назди сой ба рафта хона месозад, баъда ғайриқонунӣ даромад дар даруни сой. ҳоло як комиссияи ҷумҳуриявӣ дар Кӯлоб ташкил шуда зарари аз офати табиӣ ба миён омадаро ҳисобу китоб доранд. то ҳол аз сӯи ин комиссия гуфта нашудааст ки чӣ қадар хона дар Кӯлоб ва минтақа зарар дидаанд. намояндаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода рӯзи 12 май дар эъломияе гуфт фалокати табиӣ асосан ба минтақаҳои хатлон ва ноҳияҳои тобеи маркази ҷумҳурӣ осеб расонд. баъзе аз сокинон мақомотро барои омода набудан ба чунин вазъ танқид карданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфт ки офати табиӣ рӯзҳои ахир дар гӯшаҳои кишвар боис ба марги 9 кас шуда камаш ба 15 ноҳия зарар расондааст. сарвазир ҳам ба сокинон гуфт хонаҳои тахриб шуда дубора барқарор ва ба ҷои хонаҳое ки сахт осеб дидааст манзилҳои нав бунёд карда медиҳанд. маҳмудҷон раҳматзода, радиои Озодӣ, Кӯлоб. аз муноқиша дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон ки рӯзи 29 апрел сурат гирифт 2 ҳафта гузашт. марз ором аст, вале талотум дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва баҳсу даво дар бораи сабабҳои муноқиша идома дорад. таҳлилҳои коршиносон низ дар ин бора зуд нашр мешаванд. ҳамкорам доири сафар бо яке аз ин коршиносон, таҳлилгари умури байналмилалӣ аз донишгоҳи Сайнт Эндрю дар бораи сабабҳои муноқиша дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон суҳбате дошт. ӯ аз ҷумла пурсид ки агар ду кишвар марзи муштаракро тақсиму аломатгузорӣ накунанд, чӣ оқибатҳое барои тоҷикону қирғизҳо хоҳад дошт. ин як суоли бисёр муҳим аст ки ҷавоб гуфтан ба он ҳам мушкил аст. мо мегӯем як коре ки сиёсатшиносон набояд кунанд, ҳамин пешбинӣ кардани оянда аст. мутмаин нестам ки посухи возеҳе барои ин суол дорам. آنچه که میتوانم بگویم یکی پیامدهایش این است که به تغییر نگه داشتن وضع مردم محلهای نزد مرزی را در شرایطی قرار میدهد که با ترس و خطر و تنش زندگی روزمرهشان را پیش میبرند. نه فقط با ترس برای زندگی خود، ترس برای خانواده، ترس برای خانه و مال. از این رو نگه داشتن وضع و ادامه دادن احساس ناامنی نه تنها به افراد علاهیده بلکه مردم محله ها و حتی جامعه کشور تأثیر منفی میگذارد. اگر مناقشه حل نشود، رابطه های دو جانبه بین تاجیکستان و قرقیزستان به ناباوری، بدگمانی آلوده می شود و همین چیز حالا به منطقه در کار نیست. یک سببش این است که منطقه در 2-3 سال اخیر حرکت خوبی به سوی همگرایی در آسیای مرکزی، انکشاف و همکاری و یا حداقل هماهنگسازی داشت. چند پیش حتی ترکمنستان به این مذاکرات همراه شد. من می ترسم که اگر این مناقشه حل نشود، این یک عقب رفت برای منطقه می شود و راه را برای دعوت بازیگران خارجی برای دخالت به این مناقشه محلی باز می کند. می تواند سبب تکرار مناقشه هم شود؟ من این را صرف نظر نمی کنم. مسئله این است که مناقشه در کدام مقیاس. آنچه من در گزارشم گفتم این بار اول است که چنین نزاع پس از سال 1991 در سرحد دو کشوری آسیای مرکزی به وقوع پیوست. البته ما متاسفانه در گذشته هم شاهد خشونت‌های بودیم، ولی این خشونت‌ها فقط در داخل کشورهای گوناگون علاهیده بودند. در اینجا دو کشور برای پارچه‌های مرز مناقشه دارند که عاقبت‌های بسیار بزرگ برای زندگی مردمان محله‌های نزد مرزی دارد. اگر این مناقشه حل نشود، امیدوارم که چنین مناقشه بزرگ دیگر بار صورت نمیگیرد، ولی شاید زد و خورد، تیراندازی، استفاده از زور صورت بگیرد و تا زمانی که مناقشه در نهایت حل نشود. بینندگان عزیز، شکل کامل این مصاحبه رو میتوانید در سامانه رادیو آزادی زیر نشانی www.ozodi.org تماشا کنید.
дастаҳои хуҷанд ва равшани Кӯлоб дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё ки рӯзи 14 май оғоз меёбад ширкат меварзанд. Равшан барои иштирок дар ин мусобиқа ба Бишкек сафар кард. Дастаи олои Қирғизистон бошад ба Душанбе омад. Чӣ гуна истиқбол гирифтани футболбозони қирғиз ва омодагии дастаҳоро дар гузориши ҳамкорони мо Нарзуллои Латиф ва Амриддин Олимов тамошо кунед. истиқболи гарм ва пӯшонидани тоқии тоҷикӣ ба ҳар бозигар. дастаи олои уш барандаи ҷоми Қирғизистонро дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе чунин пешвоз гирифтанд. ин даста барои иштирок дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми AFC конфедератсияи футболи Осиё ки рӯзи 14 май дар Душанбе оғоз меёбад ба Тоҷикистон омадааст. рақибони дастаи олой ноиби қаҳрамони Тоҷикистон, дастаи хуҷанди шаҳри Хуҷанд, бошгоҳҳои Насафи Қаршӣ, ҷоизадори биринҷии қаҳрамонии Ӯзбекистон ва Олтин Асири Ишқобод қаҳрамони Туркманистон мебошанд. онҳо дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми AFC дар минтақаи марказӣ дар гурӯҳи F рақобат мекунанд. ҳамаи бозиҳо дар варзишгоҳи марказии Душанбе баргузор мешаванд. имрӯз дар нишасти матбуотӣ сармураббиёни дастаҳои ширкаткунанда дар бораи омодагии тимҳои худ ба ин мусобиқа иттилоъ доданд. сармураббии бошгоҳи олои Қирғизистон ба саволҳои хабарнигорон аксаран бо забони тоҷикӣ посух медод. вай мутахассиси тоҷик Нӯмонҷон Юсупов аст. ҳар қашари гуфтем агар ҳам насаф ҳам алтинасир дастӯ ки бақувватан насаф соли 2011 ҷоми африка гирифтаги буд. алтинасир 2 сол пеш финали кубоки африкада боз кардагӣ. хуҷанд бошад 3 сол 4 соли охир аст ки дар лигаи дар ҷоми конфедератсия бозӣ мекунад. вайм ҳайати дасташ навшидагӣ. барои камакак вазифаи ки дар пеши даста мондагӣ душвортар мешавад иҷро кардан. хаяка ҳаракат мекунем майдон айдалер мебинем. рустам хоҷаев сармураббии дастаи хуҷанд гуфт тамринҳои дастааш дар Туркия ҷиҳати омодагӣ ба ин мусобиқа ва чанд бозии санҷишӣ дастаашонро дар қиболи тимҳои дигар рақобатпазир кард. мо ба ин мусобиқа омодагии хуб дидем. тавони рақибонамонро медонем. мо аз онҳо наметарсем, аммо рақибонамонро эҳтиром мекунем. фикр мекунам мо бозии хуб нишон медиҳем. мо мухлисонамонро ҳамчун бозигари 12-ум ба тамошои бозиҳо даъват мекунем. дар аввалин даври мусобиқа дар гурӯҳи F 14 май нахуст Насафи Ӯзбекистон бо олои Қирғизистон, сипас Олтин Асири Туркманистон бо хуҷанди Тоҷикистон рақобат мекунанд. ҳамзамон дастаи равшани Кӯлоб барандаи феълии ҷоми Тоҷикистон барои ширкат дар мусобиқаи ҷоми AFC дар гурӯҳи И ба Бишкек сафар кардааст. рақибони равшан қаҳрамони Қирғизистон Дордой ва ноиби қаҳрамони Туркманистон Аҳал мебошанд. ва вакилони маҷлиси намояндагони Тоҷикистон бо қабули тағйирот ба як тарҳи қонун ба нерӯгоҳи Роғун сабукӣ додааст то фоизи қарзи андозҳояшро напардозад. ҳаҷми фоизи қарзи андоз 0,5% ташкил медиҳад. дар вазорати молия гуфтанд муштариён пули нерӯи барқро сари вақт напардохтанд ва дар натиҷа нерӯгоҳ ҳам аз ҳисоби барқи интиқол додааш қарздор монда сабукӣ хостааст. Шамсулло Хайруллозода, як масъули вазорати молия, рӯзи 12 май ба радиои Озодивидео гуфт сабукӣ ба нерӯгоҳи Роғун ба маънии сабукӣ ба муштариёни он аст. барномаи ахбори озодӣ инҷо ба поён мерасад. ташаккур аз яке шумо ки то ин лаҳзаҳо моро тамошо кардед. бинандагони азиз, фаромӯш накунед ки фардо бо хабарҳои тоза шуморо дар ҳамин ҷо мунтазир хоҳем буд. худро эҳтиёт кунед. бори дигар иди Саиди фитр муборакат.